салом алейкум дӯстони азиз, апа ва хоракҳои ширини ма, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама кас хуш омаден ба канали мо. Умедворам ки сеҳат саломат ҳастен. ирӯза видеои худмона сар мекунем ай тарзи тайёр кардани тарҳавлои тоҷикӣ. маҳсулотҳое ки ба мо лозим мешавад дар рӯи экран нависта мемонам. боз барои фаҳмотар шудан як бори дигар такрор мекунам. 1 стакан шакар меандозем, 2 стакан об меандозем, шаҳд тайёр мекунем. чӣ ки шумо диден шаҳди мо ҷӯшида, гирам хел мегирем, як ним мемонемо, баъд сар мекунем тайёр кардани анамо гардша. орда қати рӯғани зағир, ҳам рӯғани зағир меандозам, ҳам рӯғани алейна меандозам. дар рафти видео ҳамаира хушрӯвак мебинен шумо. ина даиҷа чӣ хеле ки дидесе ним пиёла рӯғани зағир андохтум. рӯғани зағира мемонем як бор метаспа. баъд рӯғани алейна ҳамроҳ мекунем ним пиёлаи дигар. баъди боша ҳардаи рӯғаноро якҷоя камтар гарм мекунем. баъд ним коса орд ҳамроҳ мекунем. баъд хушрӯвак кофтан мегирем. ай пеши дег дур намеравем духтаро, ки агар камтарак тагш агар сирхи бад шава, агар талх мешава. барои ҳамин дар сари дег меистен, хушрӯвак мековен то сирх шидан ша. агар ки суб сирха кунем ба мазаак мешава, агар ки хай камтар сирх кунен, агар бо мазаш дигар мешава. кӯшиш кунен ки ами гарда назгаронен, сирхи бад нашавада. бихе камтар сирха гӯз дар рафти видео шумо мебинен. ҳазор раҳмати калон апа ва хоракҳои ширини ма барои иқадар дастгирӣ, барои лайк, комментария, барои подписатсия, хулоса барое ки дар канали ма ҳастен. ай ҳамаи шумо миннатдорам. хеле хурсандам ки видеои маро тамошо мекунен ва ждат мекунен ки кай видеои нав бирояд. бениҳоят миннатдорам. ай ҳамаи шумо ҳастен ки мо ҳамиҷа видеои нав ба нав мебирорем. шумо дастгирӣ мекунен, мо пешравӣ мекунем. барои ҳамин ҳазор раҳмати калон ҳаматонда. чӣ хеле ки дидесен апа ва хоракҳои ширини ма, инам хел ай пеши дег дур нарафта, хел кофта меистем то ин ки анами гарди мо сирхак шава. дар инҷа мехоҳам ки як комментарияи як нафар бихонам ва ҷавоб бидам. боварӣ дорам ки видеоро тамошо мекунанд, намедонам барои яко мотиватсияи моро киштан и комментариёро мекунанд, барои чӣ мекунанд намедонам. нависиянд ки ҳамин чизое ки шумо тайёр мекунед мо метонем тайёр карда. шумо блогеро видео мекунен, худтона таъриф мекунен. инам хеле гапо нависиянд. хай аку чӣ бигӯм ман инами нафаране. охи овое ки дар комментария менависанд ки раҳмат хоҳарҷон, апаҷон, мо аз шумо ёд гирифтем. иё киянагане. хай машааллоҳ, офарин ки шумо метонен. мо ҳам хурсанд мешем ки як нафар зани мо ҳунарманда ҳунараи дасташ мебиёя. ина мақсад шумо метонен ҳунар кунен, видео тайёр кунен, хеле монен то хоҳаракҳои мо ёд бигиранд. намекунем ку барои қадар кора кардан мақсад қадар ҳунар дар кора, қадар мақсад дили калон дошта бошӣ, ки дили кушод дошта бошӣ, ки ин короро бикунӣ. намекунен шумо ку. офарин як бор дигар ки шумо метонед, шумо беҳтаре мо метонед. мо ҳам чанд қадаре ки мақсад дар қувват мо ҳаста, дар тавон мо ҳаста, мехоҳем ки ҳамин ҳунарҳои худмона байни духтаракҳое ки нав ба шавҳар мебироянд ё ин ки нав мактаб тамом кардаянд ҳамвоқатӣ тақсим кунем. фарқияти мо байни маву шумо ё ки мову шумо хеле фарқияти калон ҳаста, ки шумо просто метонен бо видеои моро тамошо мекунен. бо мехоҳем ки мотиватсияи моро бикушен, ки то ин ки мо хоҳаракҳои худмонда мақсад нишон натиҳем. мо ягон кас пул намегирем барои анами чизоро нишон додан. просто барои савоб мемонем ки хоҳаракҳои мо ёд бигиранд. ман намегӯм занҳои мо беҳунаранд. занҳои мо ҳамаш ҳунар доранд. лекин бо ҳаста хоҳаракҳоем ки мақсад нав калон шудаистиянд, овода омӯзондан дар кор. ҳаста нафарое ки модарошон дар кор ҳастанд ё ки намедонам бо ҳаст мутаассифона нафарое ки модар надоранд. шумо наметонед ки ҳамаро айтани ҳама шумо ҷавоб битаед. шумо метонед офарин
агар тамошо кардан хоҳен тамошо кунед, агар ки намехоҳен тамошо кардан ҳеҷ кас маҷбур намекуна ягон кас аги дар канали ягон кас бидрояво маҷбурӣ ҳам тамошо куна, ҳам ягон гапи хича бизанада. инам хела пав харакои ширини ман ҳамин комментарияро хондум, беҳад хеле камтар сахтам расид, лекин ман боварӣ дорам ки дар ягон видеом худма таъриф накардам. агар ки шумо ҳамин ягон хел фикр карда бошен, ягон хел худтонда қабул карда бошен ки мо худмона таъриф кардем, ҳам хеле хаин айб ай шумое ки мақсад ҳам хеле қабул кардем, не ки ман ягон ҷода худма таъриф кардагим да ёдам неста. И таърифам намекунам. инами қаҳнаре ки мо дорем зиёди аз занҳои мо доранд, лекин фарқияти мо дар чие ки мо хоҳаракое ки нав мактаба тамом мекунанд, мо меомӯзонем. як видеоро тайёр кардан медонед чӣ қадар вақти одама мегирад, чӣ қадар заҳмат меҳнат талаб мекунад. барои ин корро кардан хеле ҳақ мақсад дили кушод дошта бошӣ ки ин корро бикунӣ. инам чӣ хеле ки дидем гарди мо сирхак шид. хай мо андохтем аммо қандобе ки тайёр карда будем, баъд ҷӯшидак то вақте ки руған ҷудо мекунам болошда, анам хеле тайёр мешава як тарҳавлои бо лаззат. мисол ин авази ма ҳамин тарҳавлоя тайёр кардам, фикр мекунем ки ма ам хеле фикр мекунам ки занҳои мо наметавонанд. Не, ин тарҳавлоро бисёре аз занҳои мо метавонанд. ана мо хоҳаракоем ки мақсад мактаба нав тамом кардиянд, модаро шароити омӯзондан надоранд, дар кор ҳастанд, ё ин ки чӣ хеле ки гуфта гузаштам як хелаҳо модар надоранд, меомӯзанд. медонед чӣ қадар савоб модар ҷамъ мешава. барои ҳамин хоҳиш мекунам вақте комментария менависед, ҳар ки айтани худаш бинависа, айтани ҳама як нафар ҷавоб дода наметавонад. миннатдорам аз шахсое ки дар комментария суханҳои беҳтарин мегӯед, моро ин қадар хурсанд мекунен. падар модари мо ай мо раҳмат мешнава. ин худаш як давлати калоне. чӣ хеле ки диден апа хоҳаракои ширини ман хеле тарҳавлои мо тайёр шидак. ман барои украшение дар болош чормағз майда карда рехтам. агар шумо хоҳиш дошта бошед чормағз мемонед, агар хоҳиш надошта бошед намемонед. боварӣ дорам ки видеоро бо тамоми нозукиёш нишон додагиам. агар хай бо кадоми ҷоиш нофаҳмо шуд метавонед дар комментария бинависед. вақте видеоро тамошо карден дастгириҳои худтонро фаромӯш накунед дӯстони азиз. агар дастгириҳо зиёд мешава, ман кӯшиш мекунам ки видеоро тез партом. агар ки дастгириҳо суст мешава, баъд видеоро дертарак мепартам. барои ҳамин лайки худтона, комментарияи худтона, подписатсияро фаромӯш накунед. дар ҷо бошад дӯстони азиз, дар хонаи ҳамсоя будем. баъдам хеле як хӯроки бамаззаак тайёр карда буданд. бо барои шумо гуфтам ки бесонавор кунам апа хоҳаракои ширинамда. монум тамошо кунед. ин бо имҷона жарид карда гирифтану, баъд гӯшти мирғам жарид карда гирифтан як нимда. баъд айҷа болгариву помидору руғанай камакак руған амхе помидору болгария жарид кардану, баъд анами мирғу бо инҷонаи дар болош мондан. як хӯроки бамаззаак шид. ина тамошо кунед. ҳама ҳакша бо барои шумо навор кардам. ман хеле бӯи бамазза буромадааст. баъд гуфтам бе барои апа хоҳаракои ширинам видео кунам. ина даиҷа помидору болгарӣ жарид шида. нигоҳ кунед чӣ хеле сочни хушрӯа. ина даиҷа мирға айболош мондану бо ҳамон бо инҷоное ки жарид карда гирифта буданд бо айболош мондастиянд. бовар кунед дӯстони азиз, кати ами ҳамсоямон ранги як оила будем да. хеле ҳамсоя намегуфтем, хештабор намегуфтем. ранги як оила бори будем. мақсад ман хонаи ё медурам тақ намекунем, ё ки ё хонаи мо бидуроянд хеле чӣ хеле хонаи ҳамсоя рафти як тақ мекунӣ, чӣ мекунӣ. не, мо ранги як оила будем. мақсад ман мебуромаду мерафтам куҷое. дилам пур буда ки ё ҳастанд. мақсад кӯдакомда дилам пур буд. ҳарчанд ки кӯдакои ман хай калонанд, то олира хай кӯдако чанд қадаре ки калон шаванд, агар дар назари модар кӯдак мемонанд. ман то ҳозира кӯдакҳо мегӯм дар ки ҷоя гап мезанам. баъд мегӯянд ки охӯи бачаҳо база нашидиянд, ҳолиам кӯдак мегӣ. мегӯм намедонам дар назари ман кӯдаканд ҳолиам. ҳамин дилам пури ҳамиҳо будак да. дар иҷа духтаро зӯйрабой андохтанд. баъд вай
ози зелиноро меандозанд, баъд чеснок дорад, қатиш чеснокам меандозанд, баъд даҳаша маҳкам мекунанд, мемонанд то вақте ки тайёр шавад. баъд духтаро и ҳамсоямон беҳад бигем ки инсонои хубанд, инсонои беҳтаринанд. чӣ хеле ки гуфтум ранги як оила ҳастем дақати ҳамён. баъд ё чӣ рафтан, Россия рафтан, ҳама каса инами рӯзое ҳастанд ки мақсад мо якҷоя гузарондагӣ будем. видео карда будам, и дамо телефону месудагӣ буда, яке ҳамин рӯз видеоро монтаж карданда, яке мебинам, гуфтам бехайр бимонам ҳамирам. барои ҳамин дӯстони азиз, ҳамсоямон Россия рафтагиан, бовар кунем хезиқи ҳастам ки ёдшон мекунам, дилам гум мезанад барошон. видеои маро хай тамошо мекунанд. хай ма қати телефон катишон гап мезанам, ҳар рӯз ватсап кати мо кати гап мезанем. хулоса ки беҳтарин инсонҳо ҳастанд. ай рафтанашон хеле зиққам, хай дар зиндагишон муваффақ шаванд, и як беҳтаринай. пешравишонам мехоҳам, ҳар ки ҷо ки бошанд, дар ки ҷое ки бошанд, мақсад хушу хурсандона зиндагӣ кунанд. ва бачашон дар уҷа буда, хучон дар иҷа буданд. барои ҳамин ҳама якҷоя зиндагӣ кунем, гуфта рафтам. зиндагии тинҷу обод мехоҳамшонам. ҳар ки ҷо ки бошанд, хурсанд бошанд, зиндагии хурсандона бибаранд. хай сиравно ёд мекунем, зиқ мешем. хай ин ҳаёт аз зиндагие намешавад ҳамаро якҷода қапида. инам хале дӯстони азиз, видео яка тамошо кардам, хеле хай гуфтию гапо ки ғизноом гирифтак. инам хеле як хӯроки бамаззаҳак тайёр шид. нигоҳ кунед чӣ хеле хушрӯа, ҳама намуди витамина дора. хай бо сарҷамона хӯрдемаш. хайр дӯстони азиз.